Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва таъала ва баракатуҳ. Братва, ҳама каса зинда ва сарбаланд бошед. Салому алайкум. Бародарҷоно, гӯш кунед. Беҳад ин видео срочное, барое ки чанд касе ҳастен. Медонам ки видеоро тамошо мекунед, оли лекин дар алоқа набуромаден, телефонотона киштен. Ҳамин кора накунед, бародаро. Попросид кардем сум, мисол гап мо шуморо додем сума, бедарак шидем. Дигар мо гуфтем чени як мора, нагуфтем ки мисол мо дар ягон процент бите, дар болош мисол ҳар мо намечи бите. И гапҳоро мо нагуфтем. ин сум шумо ки мисол барои чӣ прасидем? Барои квартирапулӣ. охир ҳамин сума мо шумо дароӣ кардем бе ягон процент, бе ягон лишни гап, да чӣ хеле ки гуфтем ҳамин кортона буд кунӣ, гуфтем мо сума бо дар ҷош бомонем. Процент ягон чи дар кор нестай. ин сум барои чира дар корай? Барое ки намиш бачаҳое ки нав мебиёям, квартира надорам. фаҳмиди? ин квартирапулие барои шумо, барои дастгирии шумоай. барои ягон бачаҳое ки нони хӯрдан надоранд, бовар ка дар палатка дар берун хованд. ма дар видео роӣ кардем, действительно бачаҳо рафтан дидан дар амхел дар берун дар палатка хованд. хайна сумтон додем, квартира снимат кардем, баъд дига бо телефонотона мекушем. фикр мекунем ки дига мо намеёвем шуморо. ин фикрро аз сартон партоем. фикр накунем ки мо ина $100 метиҳем, $200 мегирем, $500 мегирем, карочи дига нест мешем. ин фикрро аз сартон партоем. давно гузашт рафт. айтаги замин пайдод мекунем, ягон ҷо намешавад. бародар, як кас, ду кас бошен, се кас бошен, ма бугум ки хай ҳо майлаш хеле айдаҳ болои ин охе бачо $500-600 и пулай дар ӯ дурун як бози кадоме ки сум дора равон мекуна, ҳарчи передачка мекуна, бачаҳо зиндагишон сад бози кадоме надоранд. лишна ҳамин рабатиаго бовар кун, беҳад ҳолшон қинай, беҳад ҳолшон вазбинай дар дурун. фақат ҳам чизе ки баланда метан, ҳамон баландара мехӯранд. дига надоранд ягон чи, ягон кас ягон передачка, ягон очи, ягон чи дирҷат роишо намекунанд. ин яду тангаи ҷамъ шидагиай. просто айрӯ шумо дига кас гуфтин, акози мо маҷбурем ки ба ёро занг бизанем. агар ки ҳамин видеои маро тамошо кардем, дар связ набуромадем, придётся ки мо занг бизанем, бегаҳода мебураям, дар связ медонем. маҷбура ки вай сум остановид кунад. айрӯи шумо шуда ва ё сум остановид мекунанд, ва ё мисол гапи ва ё буд чӣ ба поставид мекунем. охир мо гуфтем ки сума бигирем, квартирапулитона бикунем, ягон зиндагитона пеш бинед. чени як мора неужели та гардонда монда натонед? барои чӣ телефонотона мекушем? гирифтен кора буд, кортона буд карден, зиндагиро нормал бурден. охир бо сума бигирем, дар ҷош бимонем, бо як тоҷик дига мебиёра, бо вайра мо дастгирӣ кунем. аки чӣ хеле мешавад ки ҳамин барои $500 мегирӣ, бедарак мешавад, телефонта мекушӣ, ё ки $100 $50 ёрдам кардай, ба ҳамин тамом дига фикр мекунӣ ки мо $500 мегирем, дига телефона мекушем, намеояд. ёр ай фикротон биброрем. мо дар телеграм монда будем, дида бенам бача дар Қозоқистон чӣ хел шид. ана баъдам хеле мешинохӣ. накунен ҳамин корора бародаро. бача мо шуморо дастгирӣ кардем, мо шуморо тоҷик мегем. мо мехоҳем ки як дасти тоҷика бигирем, ки тоҷики мисол гап дар қади кӯчаву видеош накунанд, наган ки дар палатка ховай набоша. ма дар чум гуҷои дигаям, бачо ма дар Россия нестам. бародаро, чанд касе ҳастем, чанд касе ки 3-4 нафаре ки телефонотона киштагием, дар пенсиясем буромадан нафас ватсапотона ҳамара киштем. барноми оло ёфтанаш вообще проблем нестай. лекин ки мо шуморо намекунем, барои чӣ ки айрӯ шумо дига кас гуфтагиай, он инсон становид мекунад, сума мегирем мо. лекин ба шумо бифаҳмем ки дар пеш ва ё ки мешен ба суми хонапулӣ гуфтем, хонапулӣ кардем. бачат вақте ки мо шуморо сум метиҳем, кортона буд кардем, тичени як мора гуфтем, мо отметка мекунем ки ҳамин бародар гирифтагиа тичени як мора порша буд мекунад, сума дар ҷош мемонад. бо як тоҷики дигара метиҳем, бо як каси дигара мо дастгирӣ мекунем. ҳам хеле фақат круг афшенаи худ монад, айҷа ягон каси дига намегира он сум. ӯ $50, $10, $5, 5 сомонае ки шумо метиҳем, бародаро, агар самнени дошта бошед, натиҳен, ягон ки натиҳен. шуморо гуфтагие ки барои чӣ метиҳем. бародаро, ҳоз дар ҳам Тоҷикистон як тарбуз 2 сомонае, 3 сомонае то 10 сомонае. ҳамин последни тарбузе ки дар ҳамин поля пусидагӣ рафтагие, ку
ягон кас нест ки авайро бигира бибара ягон зонода просто ам бигира садақа кунад дар берун о ҳамаи кор мекунем видео мекунем нишон метем ягон одам оле ёфт нашида ки ҳамун навоиро садақа кунад мо раҳпулиша даже гуфтем ки мо метием пули бор карданшона метием пули мошинша метием ҳамаша метием бо фалон ҷора бубарем аввал ҳо гуфтем дига бо ба гардан нагирифтем ҳеҷ кас шуморо ҳечи намега барои передачка кардан барои бурда дар зонаҳо додан на барои шуморо дастгирӣ мекунам ягон амният ягон коркуни орган ягон кас шуморо ягон чинам на барои раҳматон мегӯянд ки шумо мисол гап одаморо гушна намемонед на ин ки мисол гап передачка мекунем баъд дар дурунаш телефон сеф кунем симкарта сеф кунем чи сеф кунем о дунёро мисол гап бесоҳиб набинем пеш ай бурдан уҷара додан мегӯем ки чӣ хел барен кӣ мебарад чӣ мебарад ҳамаш қоидаш қатъӣ мерава бас шор мисол медорам ҳама даволне накунем бародарои коротона неужели барои $500 телефонотона букишем шумо $400-500 хайна мисол шумо мо дар озодием вай по-любому мисол гап айрӯи шумо дига одам гуфтагия вай бегах телефоношона мебуронам вай санавид мекунанд сума неким шумо кӣ мешем бар бародаро видеоро тамошо кардем албатта дар алоқа бибуроем номери телеграма дорем дар алоқа бибуроем бачаҳо накунем ин корхона ба худо ки ҳам хитонда базмин меғалта бовар ки не фикр накунем ки ба шумо дасти ягон кас бибиро намераса ба шуморо ай сартон ай фикротон бурорен ин кора бародаро гирифтем биёед дар ҷоятон монем бо шуморо як бор дига мегӯем ки бачаҳо ин сум барои ҳамон одамое ки ҳаста ки пуру гапшина хид монад омади россия омади қазоқистон ӯзбекистон любой ҷо шумо вақте ки надорен сум дар қади раҳ мемонед як квартира пулӣ надорен ягон чи то ҳамун муҳлати гуфтагитона бигирем истифода бибарем бача шери нарем ку кор мекунем охи рабатягин кор мекунем бо бигирем дар ҷош бимоненда бо як бародари дигаро мо дастгирӣ кунем ман фикр мекунам ки бисёри бад гап назанам аки хитон фикр кардем барои чи видеории срочно гуфтам ки ман бояд амира станавид кунам течени 10 рӯза 10 рӯз муҳлатай бародаро нигоҳ кунед ки дига ман не видеот мекунам не телефонот мекунам не зангот мезанам ҳамун тачковка мекунем рӯиш мекунем дига тугриша рафтан мегирад худованд ҳамата нигаҳдор бошад накунем ин кора бародаро барои бачаҳои шербачаҳои кулоб чи гуфтанем худованд ҳамата нигаҳдор бошад шерои нар гарени дастгирӣ кардем бачаҳои кулоб бачаҳои ваҳдат ай ҳамат миннатдор ҳастем худованд нигаҳдортон бачаҳои ёвон бачаҳои кӯйбеш рӯи як аз дикас пайдо шудем худованд ҳамата нигаҳдор бошад бачаҳои канибодон бачаҳо шерои нар худованд ҳамата нигаҳдор бачаҳои исфара худованд нигаҳдортон бошад як ҷаҳон ташаккур бовар кун хеле хурсанд мешем ки ҳамин дар бармон ҳастем ман фикр мекунам ки бачаҳо ҳамат маро правилно мефаҳмем ман дар россия нестам ки биём мисол гап мегӯем ки россия ба фалон ҷо ман дар россия нестам бародар ман дар аврупоем ҳамин рӯзҳои наздикӣ қадӣ мумкин моҳои наздикӣ қадӣ мерам ӯзбекистонда мешавам иншоалло бо кана ба ватан мешавам дар ватан мешавам худо иншоалло агар худованд розӣ бошад ман фикр мекунам ҳама каса правилно фаҳмидем гапа мо як рӯзе дар берун ҳастем нестем ки медона бо пага мебинем ки бо ҳамун дурун даем мара фарқ надорад дурун берун ҳамаи ҷо бародарам ҳамаи ҷо инсонам дар ҳамин берунам бародарои хеле зиёд шидагиам худованд ҳамаша нигаҳдор бош хай бародаро просто ҳам дасти ҳамдигаримона бигирем тоҷик будани ҳамдигаримона нишон бидем ин мина ҳамин куру гапшенеда ман фикр мекунам мара правилно фаҳмидем худованд ҳамата нигаҳдор боша бародаро